давоми нимсолаи якуми соли ҷорӣ ба намояндагии вазорат дар Федератсияи Россия оид ба муҳоҷират 27635 муроҷиату дархости муҳоҷирони меҳнатӣ ворид ва мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. аз шумораи умумии муроҷиатҳо 27345 нафар муроҷиати шифоҳӣ ва 290 нафар муроҷиати хаттӣ ташкил медиҳанд. гуфта шуд ки вазорат бо мақсади тақвияти рушди соҳа дар самти муносибатҳои меҳнатӣ, танзим муҳоҷирати меҳнатӣ, бозори меҳнат ва шуғули аҳолӣ, рушди ҳунармандӣ ва малакаҳои касбии муосир бо як қатор мақомоти дахлдори кишварҳои хориҷӣ ҳамкорӣ дошта дар маҷмӯъ бо 15 давлат Федератсияи Россия, Беларусия, Қазоқистон, Узбекистон, Озарбойҷон, Туркманистон, Эрон, Туркия, Ҳиндустон, Қатар, Кувайт, Амирати Муттаҳидаи Араб, Хитой, Япония ва Корея 37 шаҳрномаи байналмилалӣ дар самтҳои марбут ба соҳаҳои фаъолиятро ба имзо расонидааст ки мавриди амал қарор доранд. дар нимсолаи якуми соли ҷорӣ аз ҷониби кормандони масъули сохторҳои хадамоти муҳоҷират дар минтақаҳои ҷумҳурӣ дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва дигар мақомоти дахлдор 2093 вохӯрӣ ва суҳбатҳо бо ҷалби 3,713,025 нафар гузаронида шуд. ҳадаф аз гузарондани чунин вохӯриҳо ин пеш аз ҳама фаҳмондани муқаррароти қонунҳои Федератсияи Россия ва дигар кишварҳои будубош дар самти муҳоҷирати меҳнатӣ, роҳ надодан ба қонунвайронкунӣ, эҳтиёт аз бемориҳои эҳтимолии сироятӣ, пешгирии ҳолатҳои шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои террористию экстремистӣ, ҷалби онҳо ба касбомӯзӣ ва ғайра мебошад.